ассалому алейкум ва рахматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, худованд ҳифз накуна, раҳмат борои дастгиритон. Қарор дорем дар метрои Марино. бародарои азиз, виходи 5 торговли центр чи яка? Пассаж. торговли центр пассаж бидай бародарон. магазини бачаҳои хидмат чи аст, футболкаву туфлиёву тамоми либосҳои Китай фабрика. Китай фабрика яъне ки либосҳои оригинали бомба чи мегам бомбически плюс ин турецки. дӯстони азиз, метуне иншаллоҳ размер дар размеран ба тамоми шаҳрора чикор куне, равон куне. баъд як плюс дига ки агар кадме дар Люблинорам боша, ҷомеаи монадидаги дар якум этажам доранд. Оптом розниса ҳами чизе ки дар ҳамиҷа дида истоде ҳамиёрам дар ҳамуҷа ҳастанд. метуне аз уҷа харидор куне, метуне биё аиҷа. иншаллоҳ ман шуморо оҳиста оҳиста ози нишон метим, деҳқонӣ бе бридан, бе монтаж, бе фантаж акам аяла нархошо нишон метиҳам мега. хуб дӯстони азиз, ман тая лаҳза. хуб акаҷон худат чахчах ку либосота худат нишон мити чи аст истаро гав задам биги худат. ҳам деҳқонӣ и бурукот чанд сими ки ман нафаҳмам бурукош чианд. яъне буруки банана размер дар размер ё? Доставка ба ҳамаи шаҳрора доред? Чӣ хелай? Ба ҳамаи шаҳрора. Ба воситаи почта дегр. Ба гиҷои боша фар надорад. И чия футболка? Халадок чанд сомаин? 2000 халадокаш. ҳар яъне ки ҳар разни свет ано? Разни свет ҳамашон. Разни свет. И буруко чи кабуд? И буруко 3000. 3000 буруко. Ледни вариант. Ледни вариант. Вакай чи нишон тем? Ҳами чи дорем, на бо пӯи гучи дорем. Ё пӯ красовкиён размер дар размер меам? Размер дар размер. Чанд сомаи? 3000 туфли. Айн тапшко дорем 3000 не. Пеш биёр нишон мити баъд бигӣ. Диёро? И айватанан? Я чанд. Ина ё ҳамашон Хитой. Хитой фабрика. Яъне ки оригинал. И чанд сомаи? Ёро ҳамаш чахчах мекунем качу. Чахчах мекунем. Не то тахминан шаб бигӯ ки тахминан шаб бигӯ ки 6000. яъне ки разни ано. дӯстони азиз, тамоми ҳамин намуд 20 манам хеле бор нишон шо бутим. дӯстони азиз, нигаҳ кунед. кадмет ки ҳамиҷа мебинӣ инаҳа. ҳамаи намудаш дар ҳамиҷа ҳаст. хуш руак мондагӣ. иншааллоҳ метунӣ ба дили пир заказ кунӣ. Футболкаро ҳамаша арзоншо метавонад. Чи футболкан ки арзоншо метавонад? Стол ҳамашон арзоншо метавонад. Тамоми. Аксияш кардем. Пол ҳамаро аксия кардем. ҳамаи 1000 сом. Инам я дар шумо хеле муқомлақам нест де футболка гирата подарка се футболка хеле. Кямо фагарус. Ini Каскано. 8000 ягна. Бирам магазин божар бирам бина шо. 8000. И бара бачоёш не бачо 8000. яъне ки нархое ки дар иҷа гуфта истодаи дӯстони азиз бо инҳо арзон мешаванд. ина дӯстони азиз метуни иншоаллоҳ ба дили пир занг бизанӣ. ина кирто чанд яна бурукш қатия? Ёра доним азори амаш. Бурукша бе бурука? Не бе бурука. Бе бурука на инош. Ина ё кастуна бурукш қатия. ина ишам кастума буруки кабуто. 5000. 5000 дӯстони. таҳ боло дӯстони азиз. Нархо бе арзон харид. дӯстон нигоҳ кунед ки ман ҳар чизе ки нишон дода истодам, деҳқонӣ нишон дода истодам. худам дар ҳамин метрои Марина торговли центр пассаж якум этаж ай панҷум виход мебурои рақамҳо дар рӯи экран мондагӣ рақамҳо акама ҷавоб метиҳанд иншааллоҳ. ай кадом ҳамин либосое ки шумо дар маҳқулай занг мезанӣ, скриншот ро мекунӣ, рой мекунӣ, иншааллоҳ ба ҳамаи шаҳрото рой мекунӣ. баъзе документ дорем, баъзе надоре. ҳамун пеш поштатон мере чӣ дора? чӣ мегам тари индексай ҳамун чито мепартои поштатон мепартои рақамошо мегирам ҳамҷа рой мена ба ному фамилиятон иншааллоҳ. албатта ки пешпардохт мекунӣ. дар бориш ҷавоб мешава, маъқул наши вазорат мене. хиёл мекунам як нуқта бас аст, агар шуур аст ҳамта не яка. бори худ мо ҳавои реклама накунем. бародарои қадрдонам сан кардан мо ба хотири худ омадем. як рекламаш кардем. то мақсад ҳам шумо соҳиби боршел чӣ меган либоси хушрӯши ҳам ё савдош хуб шава. ҳамдигаре дастгирӣ мекунем. мисоли гап агар ҳамин футболка дар арас 250 бошад, дар яка 300 ҳаракат кунед ки ай ин мисол ман гуфтаистам ай яка бигирӣ. барои ки ман миллатчӣ нестам. мехоҳем ки ай ҳами ғирғири ҳами рус ай ғирғири ҳами дига миллато таъназани тоҷико ки бироем. тоҷико фақат стройка гап хабар рам шавад ҷамъшун наган. ҳаракат кунед тарафи бизнес бирем. бародар дар метрои Марино, дар метрои Люблино, дар ҳиҷомаи мада якум этаж савдо мекунам. барори ко ду магазин дорам иншааллоҳ. оптом розниса. туғри гуфтам акаҷон рақамо дорем. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таъала. ака видеом нам хеле деҳқони аҷро. худо нигоҳдор. ассалому алейкум дӯстони азиз. ин кадом магазин ай?
همین چی مگزینه؟ نه این ویدیوم دهخانی نکرد. همین ترگول سنتر پاساژ اینه جای بچهای تاجیک بود از سیامکا کردم. اینه جای با بچهای تاجیک ازبک اینسترومنتو یعنی کی تمام نمودی همین چیزای چی روزگار بالقا و عنبر عرب و همه همین چیزا اگه شما دستافکار رای میکنی نمیکنی رای میکنی به همه تاجیکستان به همه جا خلاصه این من هم از برای خدا یک بار سیامکا میکنم برای که الحمدلله که امروز هم بچهای تاجیک ازبک خدمت اینم خیر چی دارن سلام علیکم صداقت اینجا بچه بچهای تاجیک ازبک خدمت هم همینجا همین خیلی مغازینا دارن الحمدلله باید بارگم میگم با کدوم خاطر که بچون این روزا رسیدیم که مردم خدمت اینا چی میگن یا سوارکاپ ورکاو این سوارکاپ چنده نکا یا خیر شو قیمت چند ارزون چند ای 6.5 سال میشه یا ریسانتو آیگنال 2 سال گارانتی است 2 سال گارانتی شما ابوی نیمالا تو که خلاصه خاور همه است دوره همین خوب نه چی میگن سیمبراکایی یوش نه یو توک براک توک براک آخه همش خیلی خوب دوستان عزیز ببینید که دهخانه سیامکا کردم مترو مارینو پنجم ویخت ترگول سنتر پاساژ رقماشو در روی اکران برای ریکورد کشایش کن این تمام نمودی شروپاویو همه چیز هست اینه عرب هراو یعنی سیامکایی که من کردم به خاطر مردم مسلمان به خاطر مردم تاجیک ازبکی الحمدلله که امروز چیکار کردن و این روزا رسیدیم خدمت همین چیزایی که ما از دیگه ملت ها می‌خردیم خدمت تشکیل کردیم خدا نگهدار